салом ба ҳама подписчикҳо, хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯзи видео мо ба шумо як роҳи пулкоркуниро аз интернет нишон медиҳем. Барои ин ягон программа лозим нест, танҳо ягон намуди сайтро истифода мебаред. Мо Google Chromeро истифода мебарем, беҳтар аст. вақте ки ба Google Chrome даромадед, дар инҷо дар поиск Intrade Bar менависед. Intrade Bar. вақте ки ба инҷо дохил шудед, ба ҳамин якум сайт медароед ва дар инҷо бо аккаунти худатон аз регистратсия мегузаред. вақте ки аз регистратсия гузаштед, дар инҷо барои пул кор кардан ба счёти худ 500 рубл, агар бо доллар партои $10 маблағ гузорӣ мекунед. вақте ки маблағ гузорӣ кардед, дар инҷо ба счёт медароед. читаре ки диди истодаед, дар инҷо хатҳоро назорат мекунед. ба боло ё ба поён меравад муайян мекунед ва ба ҳамон ҷо аз ин ҷо ё поён ё болоро интихоб карда сделкиро мегузоред ва дар ин ҷо дар боло маблағи мегузоштатонро ва вақтро муайян мекунед. мо ҳозир ба поён и боло ҳардуяшро якҷоя мегузорем. дар комментария нависед, метавонем видеои ояндаро дар ҳамин мавзӯъ давом диҳем. чӣ тавр пурра анализ карданро, яъне ки хатҳо ба куҷо ҳаракат мекунад, аз ин ҷо ба шумо пурра анализ карданро нишон медиҳем. яъне ки чӣ тавр шумо хатҳоро пурра анализ кунед, дар ин ҷо дар комментариҳо нависед. видеои имрӯзаро бо ҳамин ба охир мерасонем. ба шумо махсус бошад лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.